ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама кас асозен хубен, саломатиётон хубай, хуш омадем ба канали мо. дӯстони азиз, дар имрӯза навор баҳриш мо омода кардем хонаҳои фурӯширо. хонаҳои заминӣ ҳам ҳастай, хонаҳои этаж ҳам ҳастай. нархҳо гуногунанд, арзонш ҳам ҳастай, қиматш ҳам ҳастай. бардоро баъзури видео моро тамошо кунед, бо хабар мешавед аз нарх навои хонаҳои фурӯшии имрӯза. дастгирии моро фаромӯш намекунем, бардоро ҳам як дона лайки беплан мечиқем ва касе дар канали мо меҳмонай, нем поён дар кнопкаи подписатсия унаморо биҷиқем, то аз видеоҳои нави мо бохабар бишем. ҳаматонда бардоро раҳмати калон барои дастгиритон. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. ба ҳазур видеоро бо диққат тамошо кунем то охирша рафтем. дӯстони азиз, курси имрӯза 1000 рубл баробар ба 153 сомониву 10 дирам. бардоро навора сар мекунем, бо диққат тамошо кунем. якум хонаи фурӯши мо бардоро қарор дорад дар шаҳри душанбе 33 микрорайон гуфтагиай 5 сотиқ заминда 5 дар хона сохтагиай бардоро кайлдор, ҳамом, ҳоҷатхона, термекс дора. ҳамин хонаи десен бардоро қатиш магазини продуктовияй бардоро ва сартарошхона ҳам дора. хонара мегирӣ ё бизнес мекунӣ ё зиндагӣ мекунӣ, ҳама шароитош ҳастай, ҳама ҷобаҷоя чихеле десен шароитош 100%. нархша 750 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобш кунем 4 миллион 898 000 рубл мешава бардоро. марҳамат, касе харидорен метавонен занг бизанед. дӯстон, навора давом метаем, мегзарем ба эълони навбатӣ. квартираи фурӯшӣ будай бардоро қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, без ремонтаи хона, дом новостройкаи. нархша 220 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобш кунем 1 миллион 436 000 рубл мешава. дӯстоне ки аз шаҳри ваҳдат хона кофти сабдан, бардоро ина марҳамат хонаи арзона бихарем. хона срочно фурӯхта мешавад гуфтагия, номерои телефонуш ҳаст. марҳамат, занг занед, маълумоти бештара аз соҳиби хона дастрас кунед. нархшам фикр мекунам ки арзонай. дӯстон, навора давом метаем, мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшии имрӯза. бардоре ки гуфт абдан аз шаҳри хуҷанд хона мон, марҳамат, бардоро ина хонаи арзон барои шуморо ёфтем. якхонага квартира дар дим этаж қарор дорад, 20 квадратни метраи 31 микрорайон, ориентир ресторани дӯстӣ гуфтагиай. хона чӣ хеле десем бардоро ремонташ 100%, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. нархша 85 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобш кунем 555 000 рубл мешава. марҳамат, бардоро ина хонаи арзон аз шаҳри хуҷанд, номерои телефонуш ҳаст, метавонед занг бизанед, хонаи арзона бихаред. навора давом метаем, мегзарем ба чорум хонаи фурӯшии имрӯза. видеоро бо диққат тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ бардоро қарор дорад дар ноҳияи ёвон. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 54 квадратни метрай. хона гуфтагия ки ремонтош 100%, ленои домои 50 гуфтагия, ленои домои 50 ҳам хеле маълумот додагия бардоро. касе аёвонай медонам хел чӣ гуфтагия. нархша бардоро ва хори азиз 143 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобш кунем 934 000 рубл мешава. марҳамат, ина номерош метавонед занг бизанед. мегзарем дӯстон ба панҷум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бардоро қарор дорад дар шаҳри норак, якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 30 квадратни метрай. райони шамсулло юсуфӣ гуфтагиай, ремонт хона ҳастай. чӣ хеле десен ремонтош 100%, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ, срочно фурӯхта мешавад гуфтагиай соҳиби хона. нархша 135 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобш кунем 881 000 рубл мешава. номерои телефонуш ҳаст, касе аз шаҳри норак хона дар коре бардоро занг занед, маслиҳат кунед, хонаи арзона бихаред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бардоро қарор дорад дар ноҳияи истиқлол. духонага квартира дар дим этаж қарор дорад, 49 квадратни метрай. якум микрорайон гуфтагия бардоро, без ремонта. чӣ хеле десен хона ремонт надора, якамта ремонтш мекунӣ, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. нархша 65 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобш кунем 424 000 рубл мешава. марҳамат, ина хонаи арзон аз ноҳияи истиқлол. бардоро номерои телефонуш ҳаст, метавонед занг бизанед, хонаи арзона бихаред. дӯстон, навора давом метаем, касе лайк мондагӣ набудаму лайка биҷиқем ва касе меҳмонай подписатсия кунед. хонаи фурӯшӣ бардоро қарор доштае дар ноҳияи ёвон. духонага квартира дар дим этаж қарор дора, 54 квадратни метрай. хона гуфтагиай срочно фурӯшияй, ремонт кардагиай. хона ҳама шароитош ҳастай, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. нархша бардоро ва хори азиз 85 000 сомонӣ гуфтесай ки агар ба рубли ҳозира ҳисобш кунем 555 000 рубл мешава.
арзон алиш мештая бардор рақамҳо барои маълумот дар рӯи экрани шумо ҳастанд, метавонед занг бизанед. видеоро давом метаҳем. дӯстоне ки гуфт абдан аз ноҳияи ёвон хона бисёртар мо, ба ҳамин хотир ман бисёртар хонаро аз ноҳияи ёвон мондум. агар шуморо якҷои хона дар кора комментария даб нависед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон, сехонага квартира, 3 этажда қарор дорад, 88 квадрати метр. хона ремонт дорад, ҳама шароитош ҳастад, дар хона метрои зиндагӣ мекунед. нарша 78500 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли озираи ҳисобш кунем 512000 рубл мешавад. ина хонаи арзон бародаро аз ноҳияи ёвон, метавонед занг бизанед. сехонага будай бо ина номерои телефонаш ҳаст, метавонед занг бизанед бародаро. дӯстон навора давом метаҳем то охири видеоро тамошо кунем. беҳтарин хонаи фурӯширо мондагем. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, сехонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 75 квадратни метр. хона ремонт дорад, қарор дорад дар наздики бозор гуфтагиай. нарша 120000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли озираи ҳисобш кунем ҳамун 120000 784000 рубл мешавад бародаро. 784000 рублда шумо метавонед ҳамин хонаи нозанина бихаред. сехонага квартира, 3 этаж, ноҳияи ҳамадонӣ. номерои телефонаш ҳаст бародаро, метавонед занг бизанед, хонаи арзона бихаред. мегзарем дӯстон ба даҳум хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, якхонага квартира дар 9 этаж қарор доштай. 9 этажда 43 квадратни метр бародаро, дом новостройкаи без ремонтай хона. нарша 130000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли озираи ҳисобш кунем 849000 рубл мешавад бародаро. марҳамат, ина каседа хонаи арзон дар кор буд аз шаҳри ваҳдат. номерои телефонаш ҳаст. агар шумо харидори аниқ бошед, метавонед занг бизанед, маълумоти пурраро аз соҳиби хона дастрас кунед. мегзарем дӯстон ба 11 хонаи фурӯшии имрӯза. бародарое ки гуфт абдан аз ноҳияи фархор хона бимор, марҳамат бародаро, ина хонаи арзон. духонага квартира дар 4 этаж қарор дошта, 54 квадратни метр бародаро. ремонти хона миёнаи нарша 70000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли озираи ҳисобш кунем 457000 рубл мешавад бародаро. 457000 рублда шумо метавонед духонага квартира дар 4 этаж қарор дора ҳамин хона метавонед бихаред ҳамин нархда. номерои телефонаш ҳаст бародаро, марҳамат, занг занед, хонаи арзона аз ноҳияи фархор бихаред. мегзарем дӯстон ба 12 хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри душанбе, якхонага квартира 2 этаж қарор доштай, 34 квадратни метр бародаро, ноҳияи фирдавсӣ. дом новостройкаи ремонташ ҳастай. соҳиби хона гуфтагие ки пушти бозори гипраземдай, об, свет, документош 100%, 40 евро ремонт кардагиай хона. нарша 140000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли озираи ҳисобш кунем 914000 рубл мешавад. бо мумкин арзон кунад бародаро, рақамҳои телефонаш ҳаст, касе харидори аниқен, метавонед занг бизанед. дӯстон навора давом метаҳем 13 хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи бобоҷон ғафуров, якхонага квартира дар 1 этаж қарор дошта, 24 квадратни метр. хона ремонт дорад гуфтагие. соҳиби хона гуфтагие ки ягон сехонага квартира боша аз дар ноҳияи бобоҷон ғафуров ё бустонда болоиш ман сум метавам алиш мекунам гуфтагие, ё 120000 сомонӣ мефурӯшам ҳамин хонара. ба рубли озира агар ҳисобш кунем бародаро, ҳам 120000 сомона 784000 рубл мешавад. марҳамат бародаро, ина якхонага квартира, метавонед занг бизанед, хонаи арзона бихаред. дӯстон мегзарем ба 14 хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи зафаробод, 4 хонага квартира дар 2 этаж қарор доштай, 70 квадратни метр бародаро. соҳиби хона гуфтагие ки хонара ремонтш навай, нав шудагиай хона ремонтш бародаро, нав ремонтш кардагие мақсад гуфтагие ҳамин гарнитурам падарка мекунемш, касе ҳамин хонара бихара. нарша 110000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли озираи ҳисобш кунем 718000 рубл мешавад бародаро. рақамҳои телефонаш ҳаст, агар шумо маълумот гирифтан хоҳед, марҳамат, занг занед. хона қарор дорад дар ноҳияи зафаробод. мегзарем дӯстон ба 15 хонаи фурӯшии имрӯза. хонаи фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар шаҳри турсунзода, якхонага квартира 1 этаж қарор дорад, 36 квадратни метр. хона ремонт дорад, чихеле десем бародаро, гуфтагие ки алишам мешавад. мумкин ба хона, мумкин ба мошин, хайшан ман намедонам, занг мезанед, мепурсед. нарша 110000 сомонӣ гуфтесае ки агар ба рубли озираи ҳисобш кунем 718000 рубл мешавад. ина бародаро, ман кӯшиш кардам ки хонаи арзона бари шумо пешниҳод кунам.
бародаро ва хоҳарои азиз, ибад навори хонаҳои фурӯшии мо, видеоҳои мо иншоалло давом дорад. Касе ҳам видеода лайк мондагӣ набуд, ҳамун лайка бидиқем ва касе меҳмонае бародаро подписатсия кунен, комментарияда аввалия нихтамонена ва беҳтарин бинависен ки ма бинем то охири видеоро ки тамошо кард. раҳмат барои дастгиритон. То видеои оянда дар паноҳи худо бошем бародаро. хайр.